гунуҷин барои мол кардан моли тоза хуназо 48 гуфтеста бо савдо мешавад 43 кардана 4300 бозор кардагӣ ай гунуҷини қисир беҳад молҳои хубай барои мол кардан 8000 8000 бо савдо мешавад 66 иша кадаги амана ира 6600 бозор кардааст молҳои хуба иноро падзака сёмка кардаистем барое ки гунуҷин пурсида буданд яъне бародар барои мол кардан 933 06 52 00 харидоро боша марҳамат кадом район ака райони калхозобод ҷалолиддин балхи зотияй ҳабуш мана гунуҷин барои мол кардан гунуҷини хуб будааст 4300 бо савдо мешавад 36 кадана 3600 бозор кардааст ира гунуҷини беҳтарин хумана гунуҷини қисир чанд гуфтен ака 4000 бо савдо мешавад чанд кад бозор 3500 бозор кардааст хуб мана гунуҷинои белагалов российский будааст россия валаган 5000 гуфтаистан савдо мешавад тӯр меҳнат қилдими акам айтяпти хоб инора короче ай 3200 саркадагӣ то 4000 бозор кардагӣ ҳар чорша 16000 надодум мега 32 ҳам кадаистан ҳозир ҳар чоршам гунуҷина хоб мана дутта гусола иша 35 гуфтеста ва иша 4000 иша 2.5 кардагия бозор иша конкрет нарх накардааст ҳоли ҳамиш состар буда парадараш бефара шуда хӯра мана кача качаи фасон 45 гуфтеста 4100 сум бозор кардааст нора хариди ака чанди ардиш бозони савдо шуда датта буқаи средни барои бастан ҳар душ якҷоя 15500 ана буқачара бинен гусола чанд моҳай ака чанд моҳай 4 моҳ ё 5 моҳ 22 ҷои ҷангаш 2200 битенам хел мегирем мерем қача на буқача гусола 4000 гуфтестай савдо мешавад 35-50 бозор кардагӣ надодааст мана буқачара бинем қачаи фасон 5500 будааст нархаш 46 бозор кардааст чордаи қадар баландтар савдо шида буқаи алла 14400 ба фикрам мана дутта буқа барои бастан
ҳар душа 20,000 да надодааст. ҳар душам барои бастан зурай. Хои калону харобай. Мегирен сразу кинҷора да мепаркем. Хурдаги аё хеле кам хурдаги айно. ҳар душа 20,000 да надоду мегам. Синда бо буда соли. Мона тута буқаи дигар. Барои бастан айно. ҳар душа 18,000 саҳар кардагиай. Нозибо 17,000 якас кардаистай. 18,000 да ягон сум пуш кимега биги. Яр душам созай. Барои бастан. Хоб мана нархош аниқ шид. Дай ҳар душа. Хоб 17,800. ҳар душ ина ҳози барака шид. 100 сумш кам 18,000. Сум кам 18. Хуб мана дута така якташ наиш афғонӣ будааст 1000 сум. Чанд кад бозор амира? 800 сум бозор кардааст. Меснира чи? 950 амира? Меснира 950. Гуфтаисти ё кадан? Хуб мана совлуқои қисир будааст. Ино пиран ё ҳастай оли? Миён сол не пиру не ёш. Оли мол кадан намешава гуфтаиста 1800 яй муомила дора. Бозор конкретна нарх накадааст оли. Хуб мана нархи бизо 1200 суми савдо мешава. Не якташ така будааст. Такара 1000 сум кардагиай. Мудабзорам ҳар хел нарх кардаиста. Меш учебача будааду. Иш нархш баландтар бу. Хуб мана бизғолоб ромадааст. 750 сум ҳар душ як ҷоя. Арзон мешава бо савдо мешава. Бозор ягон чӣ кадака? 500 сум ҳар душа як ҷоя кардагиай. Така гуфте на? Ятшмода якташ така будааст. Мана аспи сия, аспи нара. 3 сола гуфти, а? 4 ба 5. Ҳа, ай 4 ба 5 рафтеста. Ай 4 сола ба 5 сола. 10,000 нархиш савдо мешава. 8,000 бозор кардагиай. Яки без зин метум гуфтеста, у зин худаш хеле места. Бранта туган? Буаз, а? Ана, аспи мода 5 сола будааст, якта зойдагай, дуюмиш да шикамиш буғизай. 8,000 нархиш 6600 бозор кардагиай. Мана. Мана. Сори qo'ylar boqma, semiz. Hammasi semirtirilgan 3000 dan. Mana savdosi bor. 3000 budaaст, savluqo'y sori. Hammash farbe kardagay, farbe baroy go'sht to'y doshta boshin 100% meshava. 3000 ay bu savdo meshava. Pisiraydi hammash. Bozor chand pursi deysiz aka? Düğünüm 400, 300, fırıktaki o mağazı. Hani kabuta 1950 karesi yani. Kabuta? 1950 ne kabuta kardagi 1800 sarkadagi to 2300 da fırıktaki ay. Barı şiş, barı cigar ham ishlatilgan, faqat bronza o'tdi. Usfandagi setta zo'ydagi mana. Bronza bizani bar bizani. Har sesham baroy xudish. Temat qarib joydan o'xshamaydi. Be azor aka.
این هر سال هم خیلی؟ هر سال یا سال 3 تا یا سال 4 تا. یا سال 3 تا پالیسی یا سال او 4 تا. دران چقدی. نرخش چند گفتی اکا؟ 4000 سومون bu mumilat. چند قد بزرگ؟ 32 ka. 4000 سومون سعودو میشوه 3200 بزرگ کردگی هم خب 3 تا براش قطی هم آخه که نمیفهمی بخواک سر ده